کوه هست میبینیم که قطع میشد برق. чунин нигаронӣ аз бебарқӣ ва шароити баъди зиндагӣ аз забони онҳое садо медиҳад, ки гуфта мешавад худсарона дар ин хонаҳо сокин шудаанд. вале ҳуқуқдонон мегӯянд, мушкил дар заминаи кашолакории ширкати бинокор аст. ин биноҳо дар маҳаллаи зарафшони пойтахт натиҷаи кори нотамоми ширкати Комил 2010 аст, ки ба Сиёвуш Зуҳуров писари Бек Сабур раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон тааллуқ дорад. хай биҳад мушкил агарам няк сатамра хуно биҳад бад хунукар кӯдакои истоданшон қиинтар адина бисёри бад мурдагӣ буд кӯдакои берун бироварда будем вай амон айри шартнома бояд 3 сола буд меша ин чандум сола ноилоҷ бад омада ремонт карда дуромаде фақат ремонт карданаш иҷоза додагӣ лекин охир айри шартномамо бояд барвақт омада инҷа зиндагӣ мекардем. сохтмони ин хонаҳо охири соли 2016 шурӯъ шуда бар асоси шаҳрнома бояд соли 2020 ба соҳибонашон супорида мешуд. пас аз таъхиркориҳо мушкили пардохти пули иҷора баъзе муштариёнро маҷбур сохтааст ба ин ҷо биоянд. мегӯянд бо омадани фасли сармо зиндагӣ дар чунин шароит барояшон рӯз то рӯз сангин мешавад. домшон асос кунанд, шароитмон асос кунанд. тамом ами қавай дорем охай. Свет нест, хона свет муран хола ях мешад, кӯдако касал мешад, та кӯдаки майдача дорам. Хай азоб мекашем, ҳама азоб кашидест. Я мотоқа не. омадем амаги якта трансформатра. ин як трансформатри қадар домда кор карда наметонам. шаби нимшаб амин 1 саат агар кор кунам бодаму байн 1 саат 2 саати дигар кор намекунам. зиндагӣ дар шароити камбуди барқ, беобӣ, набуди лифт барои сокинон ва кӯдакони онҳо хатарнок аст. шумораи сокинон дар ин ҷо ба қавли муштариён беш аз 100 нафарро ташкил медиҳад. баъзе масъулони ширкат, ки дар макони корҳои сохтмонӣ буданд, нахостанд дар назди дурбини озодӣ суҳбат кунанд. яке аз онҳо бо шарти зикр нашудани номаш гуфт, муштариён худсарона ба бино даромадаанд. мегӯяд то замоне ки бино аз сӯи комиссияи давлатӣ қабул нашавад, сокинон ҳаққи зиндагӣ дар онро надоранд. аммо сокинон ва ҳуқуқшиносон бар инанд, ки вақте ширкат дар муҳлати таъиншуда биноро ба истифодаи муштариён намедиҳад, гунаҳкори ин ҳолат ба шумор хоҳад рафт. طبق کودکس شهرسازی جمهوری تاجیکستان در ماده 72 اونجا آمده است که استفاده بردن انشاءات هایی که با انشاءات هایی که از طرف کمیسیه قبول دولتی قبول کرده نشدگی با استفاده برده داده نمی شود و معمولاً این خانه شرکت های خانه ساز آنها باید این شرط های شرطنامه را اجرا کنند و در آنجا اگر مهلت معین نشان دادگی باشد باید با آن مهلت خانه را به ساختمان خانه را به اتمام رسانند و در عکس حال آنها را باید شهروندان طرف دیگر شرطنامه برای رویاندن ضرری که آنها دیدند به سود جلب نمایند. ширкати Комил 2010 дар маҳаллаи зарафшони пойтахт 16 бинои навсохти 20 ошёна ва ҳар бинои он ҳудуди 200 хона дорад. Бек Сабур қаблан дар як суҳбат ба хабарнигорони радиои Озодӣ гуфта буд, бисёре аз муштариён пули хонаҳоро пурра напардохтаанд ва ҷараёни сусти сохтмон ба он вобаста аст. ҳарчанд муштариён мегӯянд, маблағро саривақт супоридаанд. дар 2 соли ахир раҳбарони кумитаи сохтмон ва меъмории Тоҷикистон низ аз корҳои сохтмонӣ дар баъзе биноҳои Комил 2010 интиқод карда гуфта буданд, ки ба роҳбарони ширкат фурсат доданд то камбудиҳои худро ислоҳ кунанд.